صبح خیر دوستانی عزیز، خوش آمدید به کانال ما. امیدوارم همه شما خوب هستید. تماشاچیان عزیز، حاضر انمی کامبختای لابدامانی دبی است که تازه شمادگی یک تا یک تماش ما نشان میتیم گلوشا کسی که در کره نویسین ما دستافکا داریم. اینا نرخشون 1500 سومون دونه ده، با ارزان میشوه. اپتم دایم با ارزان میشوه. خلاص بینید چقدر بایای خوشرو. مانا گلوشون بهترینن، رنگوشون هم عجایب. بعد ماتریالش های تازه دیدید. مینا مرحمت، اینه کابوتر، اینه این پردوش، بینید رنگ خوشروش. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, бонувони азиз, занҳои хуби тоҷик, студент духтарако, мехоҳем ки дар хона нишаста кор кунен, яъне пул ба даст биёрен? албатта ки мехоҳен. имрӯз ки бошад ман директор компанияи Faberlic ҳамаи шумо занҳои хонашинро, яъне такрор шавад, фақат занҳо, модарон, студент духтаракои дар хона нишастанд, мехоҳанд ки кор кардан, бар командаи худам ба ширкати Faberlic ба кор даъват мекунам. коркори беҳтарин аст. аз шумо ягон чизи зиёдатӣ лозим нест. танҳо якта телефоне ки ба интернет пайваст шуда бошад, тамом. шумо аллакай имрӯз ин имкониятро доред, пас фурсатро аз даст надиҳед. дар рақамҳое ки дар болои экран аст ҳатман занг занед ё ин ки нависед. ман ҳамаи нозукиҳои кори Faberlicро ба шумо меомӯзонам. иншоаллоҳи раҳмон якҷоя кор мекунем. кори беҳтарин аст. то ба имрӯз чандин занҳои тоҷики мо, яъне ки занҳое ки дар хона нишастанд, шумо худ шоҳид ҳастед ки ба ҳама орзуи ниятое ки доранд аллакай расида истоданд. шумо ҳам шитобед, дер накунед, худи ҳозир нависед. ҳама нозукиҳои Faberlicро ба шумо меомӯзам. якҷоя такрорам ки шавад кор мекунем. иншоаллоҳи раҳмони раҳим бо Faberlic ҳама орзуҳои мо амалӣ мегардад. пас ман занги ҳар яки шуморо интизорам. тамошобинони азиз, бинед чихе ҳам рангошон хушрӯбай, ҳам гулошон аҷоиб фасон омадагиай. ина лав домани намиду ранго қимат будан. ҳози ҳамаи ҳамино 1500 шидагиай. пеш 1800 сомон буд, ҳози 1500 сомонай бо арзон мешава. ина марҳамат, ина фиолетови ҳози модадай бисёр мепурсанд духтаро. иҷа гул бисёр омадагиай. ҳози якта ба якта ҳамаш мода нишон метиҳам. касоне ки хоҳишмандед метавонед дар WhatsApp нависед, доставка мекунем. марҳамат, бинед чӣ қадар гулҳои фасон барои келинчако, ҳама хел новинкаҳо. қафо намонед, нависед, доставка мекунем. анаи гулам дӯстони азиз, ҳози як ташаккушода нишон метиҳем. иям ҳамин нарх 1500 сомон бо арзон мешада. ина марҳамат, ира бинед чӣ хушрӯбай. ҳози кушодагиша нишон метиҳем. марҳамат, и кушодагиша бинед аҷоиб. ҳам масирал худаш тозае ва ҳам худиян ами зарош, ами вишифкош тоза якум сортан. дӯстони азиз, касоне ки инстаграм доранд, марҳамат, метавонед суратошона даромада аз инстаграм тамошо кунед. мо инстаграм кушодагем ва суратҳои амино ҳастед дар инстаграм. хулос, ина дӯстони азиз, дидед чӣ хел гулҳои хушрӯ. ҳози бо яктаи дигашам кушода нишон метиҳем. ина тарзи кушодагиша бинед, бо тамоман дига хелай фасон метавонед дархост кунед. ина гула бинед, ҳамира нав кушодема. аз амин озимаш мода кабуча нишон додум ва аз анавай гул бошад сурхша. дӯстони азиз, ана ин се гулам ҳамун нархай. фиолетови сурх ва савзе ки мебинед, иноям ҳамун 1500 бо арзон мешаванд. бори тоза дубае ки ҳози ҳамин нағз харидорӣ шуда истодай. новинка ки ҳаст, ана ина метавонед харидорӣ кунед.